охирини баргузории рақобатҳо бо иштироки дастаҳои мунтахаби қирғизистон ва ӯзбекистон бозии аввал дар назар аст. баъдан шоми имшаб бо иштироки дастаҳои мунтахаби ва дӯстони азизу арҷманд, инак дар ибтидои рақобати имрӯза ҳамон тавре ки мо шумо дида истодаем дар ҳуҷуме ки бо иштироки бозикунонии дастаи мунтахаби ӯзбекистон буд. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамин ҳолат. албатта ки ҳангоми дастаи мунтахаби ӯзбекистон ин маротиб чӣ гуна истифода мебаранд аз имконияти худ онҳо. Пас боз ҳам зарба ва гол. Ин дафъа акнун масофа ки наздиктар буд, бехато тавонист зарбаро Фирӯза Турдибоева буд. баъзе аз бозигарони Қирғизистон дар лаҳза шонси бисёр ҳам хуб, зарбаи олӣ ва ҳисоб бо ҳамин тағйир меёбад. 0-3. бениҳоят голи хуб аз сӯи бозигари рақами 7. ҳам дастаи мунтахаби мардонаи онҳо ва ҳам занонаи онҳо сатҳи баланд доранд. як таркиббороӣ бисёр ҳам зебову диданӣ бо иштироки бозигар. бисёр як паси хубе ҳам буд. таваҷҷӯҳ кунед, ана ҳаминҷо аз байни се футболбози дастаи мунтахаби Қирғизистон боз як шонси дигар, фурсат ҳаст, зарба ва гол. дар ҳоле ки албатта метавонед бубинед фурсате ки буд. ва инак фурсат барои бозигарони дастаи Қирғизистон. мо шумо мебинем ки аввалин голи худро онҳо идомаи ҳуҷумҳои бозигарони Қирғизистон. боз як шонси дигар ва инак голи дуюм ҳам ба ҳадаф расонида мешавад. дӯстони гиромӣ, дар Қирғизистон дар қисми аввал ҳам имконият дошт, вале онҷо гуфтем фурсатҳои худро истифода бурда натавонист. байзадаи ӯ ва инак акнун ӯзбекистон ҳам ба задани голи дар канори рост Тоҷи Нисохон. хуб, дар ҳамин гуна муборизаҳои бисёр наздик ва тақрибан 1-1 бо дарвозабон дар футзал албатта имкониятҳои дарвозабонҳо кам нест ва дар ин ҳолат бошад акнун автогол ба қайд гирифта мешавад. дӯстони гиромӣ, як бори дигар ҳоло мо шумо мебинем қавӣ дорад Тоҷи Нисохон Рашидова ва имконият ҳам ҳаст барои ӯ то ин ки гол занад, вале дарвозабон инҷо пештар баромад. бозигари бисёр бо таҷриба дар ҳайати ӯзбекистон ва нафаре ки зарбаҳои бисёр хуб дорад. ҷустуҷӯи имкониятҳои хуби голзанӣ давом дорад ва билохира ва дар ҳамин лаҳзаҳо акнун мо шумо мебинем ки чӣ гуна таркиббороӣ бисёр хубу тӯлонӣ ва ҷолиби бозигарони ӯзбекистон карда истоданд ки ҳадяқал як бори дигар гол зананд. чунин шонс барои онҳо дигар пайдо намешавад. муддат бо мо будед. то дидорҳои дигар сиҳатманду пирӯз бошед. хайр.